ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дам чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника барои фурӯхтан реклама кардан бошад, марамат сурат маълумот шуд дар номерои имо ба сайти мо рӯй кунен. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳастанд хонаҳое ки аз 20 000 сомонӣ сар мешаванд, ки хонаҳои коробка, хонаҳои временка ва квартираҳои фурӯшӣ аз Сиратои Душанбе, Асабадро ва хонаҳои фурӯшӣ аз ноҳияи Рӯдакӣ, Ваҳдат, Ҳисор, Қурған, Хоб, Шаҳри Тус, дигар намуд ҷоам ҳастанд. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед, ки ба шумо чӣ хеле хонаҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. خب کورس امروزه باشد 1000 برابر است به 161 سومی برادران عزیز. خیلی کورس کافت بالا رفتگی است. خب باشد نوار امروزه را سر میکنم تا آخرش تماشا کنید. لایک رو فراموش نکنید. مرامت رفتیم تا آخرش تماشا کنید. یکم خانه فروشی نازی حولگی امروزه است دوستان. قرار دارد در تریتوری نویای رودکی در لنسک رایون گفتگی است. جمعیت چارگل تپه کوچه جامی هم خیلی نیستیم. ҳамагӣ 2 сотиқ замин ҳастае, ки 14 хона кардагӣ тавира, ки якта ошхона, баня, кухни, обсвет пастӣ аст, гирди атрофаш маҳкам аст, забор ва давроза мегад гирифтагӣ аст, ҳамсоёи хуб, хоб наздикии дачаҳо мегад, ҳамаш хуба мегад, канечкаи маршруткаи 47 81 49 ҳамин хел гуфтагиае. хоб дастрошна мегад мефурӯша мегад бо нархи 220 000 сомонӣ бадрон боз арзонтара мешавад. се дар хона мегад боз временка ҳам халид чошкати тайёра. хай кадоме ки агар харидори аниқа мегад бо арзонтара мекада мегад нашуд нархаш нами рақамо мегафон аст. нархи хонара чӣ хеле такрор кардам 220 000 сомонӣ бадрон муомилаи хуба дорад. ба кадоме шумо ки лозим ки бошад ҳамин хона занг зада ва дигар маълумотои пурраша гирем. дӯстон азиз, шумо дам агар чунин хонаҳои фурӯшӣ бошад, агар барои реклама кардан ё квартира, замин, мошин фарқ надорад, марамат шумо хали навор карда ёки видеоша дар WhatsApp имои мо рекунем. мо дар видеои оянда реклама фурӯшта мегузорем. хоҳиш мекунем лайкотон нагузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чиз дорен, силкаша палисаш кунен. навора то охираш тамошо кунен. квартира ва хонаҳои арзон хело бисёрай. барои ҳамин то охираш тамошо кунен, ай нархҳои хонаҳо бехабар намонед. дим хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. бадрон бояд ягон хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки аз Сиратои Рӯдакӣ Ленинский районе, ки нагуфтиянд, ки дар куҷоша аниқша нагуфтиянд. ҳамин территорияи район да мега соҳибшон. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсуд астае, ки як дархона дорад ва якта дигар мегад майдака. обшим қариб 2 дархонаи як хонаи калон бо якта майдак. гирди атрофи хона маҳкам аст. даврозаи нав часпондагӣ аст бадрон ва обсвечам ҳастае. хонаи навсох бо ғишти пухта. дастрошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 260 000 сомонӣ бадрон боз арзона мешавад. лаби роҳ дӯстон азиз, ки ҳоҷатхона ҳамин хел чизоам дорад. агар ягон маълумотҳои иловагиша хоҳен фаҳмидан, дар рақамошон занг мезанен, ба шумо маълумотҳои иловагиша фаҳмода метиҳанд. хонаи навсохта хай камтар рангу бурош мисол мондагӣ аст бадрон. бо як бор дигар тамос ки рақамошо мегафон астае. дӯстон азиз, шумо агарам халид хонаҳои фурӯшӣ ки лозим бошад аз куҷои Тоҷикистон ки набошад, дар комментари нависен. мо хонаҳои шумо гуфтагира аз одамони фурӯшанда ҷудо карда баҳри шумо видео карда пешкаш мекунем. дастгиритонро фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед ва силкаша падлисаш кунед. сеюм квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст бадрон. квартираи фурӯшӣ аз Сиратори шаҳри Душанбеи пойтахт дар райони Сино гуфтагӣ аст. военни Гарадок мегад соҳибшон. як хонага квартира аст бадрон, ки дар дуюм ошӯна қарор дорад. доми 13 ошӯна аст, ки дар дуюм қарор дорад. ҳамагӣ 39 квадрат метр, ки духонага када метонен. ремонтҳои замонавӣ, лаби роҳ, ҷои беҳтарин. дар дуруни хона аст кондитсионер, термиз, кухни, гарнитур, наздикиш дар пеши домда лаби роҳи калон, заправка, ҳар гуна хоб мағозаҳо, обшим ҳамаши дар наздикиш ҳастае. лаби роҳи калон аст, ки доми 13 ошӯнае дар дуюмаш қарор дорад. ҳамаи шароитош муайён бо кондитсионер, термиз, кухни, гарнитур метиҳанд. хоб дастрошна мегад сум дар кора мефурӯшад бо нархи 290 000 сомонӣ бадрон бо арзонтара мешавад.
хай даруни квартира хеле кушод баст ки духонага мешавад канинша. ба кадоми шумо ки ҳамин квартира ки лозим бошад рақамошо 988 ва вилёна кор мекунад. аз ҳамин рақамо бештар маълумотои пурраша мегирем. дӯстони азиз, марамат тамос гирем. чорум квартираи фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон аз территорияи шаҳри Ваҳдат аст ки дар комментариях хоҳиш кардем ки мо аз Ваҳдат квартира ём пешкаш кунем. ина баъди шумо квартираи нав ва хуб қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар маркази шаҳр кӯчаи Туграл гуфтага аст 24. ҳамин хел маълумото наистам. духонага квартира Бадрон ки дар дуюм ошина қарор дорад 48 квадрати метр. бо ремонтҳои нав ва замонави таъмин аст. квартира мегӯяд обсвет аст, ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона дорад. ҳамаи шароитош мегӯяд муҳайё. ҳама хеле навистиам ва маълумотошам ҳамин маълумот аст бо нархи 255,000 сомонӣ Бадрон арзонтара мешавад. ва кадоми шумо ки ҳамин хел квартира ки лозим бошад, агар нархаш агар ба шумо мувофиқ бошад, рақамошро мегафон аст, занг зада бештар маълумотша пурсен. ина дӯстони квартирачаи арзон ҳамиқа аз территорияи Ваҳдат пешниҳод шуд ба шумо видео карда партофтем. агар ки лозимтон бошад марамат занг занеша. панҷум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аз Сайбадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар посёлкаи Айнӣ гуфтага аст, поёни Балх, яъне ки ҷои хуб мегӯяд шаҳри Душанбе, посёлкаи Айнӣ, поёни Балх. ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардаги тайёр. обсвет ҳаст, дута ванна, ҳоҷатхона, обсвет пазидани аст, ремонтҳои замонавӣ, гидр атроф маҳкам, рӯи ҳавлӣ бетон, ҷои мошинмонӣ, навес, унитаз, ванна, абой, трезаҳои нав, ҳамаш қоидавӣ. хона хела расходи калон кардага мегӯяд, чойлоби ангур, дарахтони мебандианда, обшум ҳамаша бе ягон таъриф. чӣ хеле ки дар навод десен хонаҳо ҳамаш қоидавӣ аст, барои як чанд оилаи калон мувофиқ. мо бисёри баъд такрор намекунем, ба кадоме ки лозим аст ҳамагӣ бо нархи 280 та гуфта соҳибшон бо арзонтара мешавад. савдои хуб дора мегӯяд, омада мегӯяд, аз ҳама хубаш аз пеш тамошо кунед даруну беруни хонаҳора ва мисол ҳамин кӯчара мегӯяд аз пеш бинед, мисол дар куҷо қарор дорад ба мегӯяд савдо кунед. дӯстони азиз, хай марамат занг занед ва лайкотона фаромӯш накунед. агар ки шумо дар хай рекламаҳои хонаҳо, квартираҳо, замин бошад, барои мо мисол дар WhatsApp иморо кунед, мо фурӯшта рекламада албатта мегузорем. шашум замини фурӯшии назди ҳавлигӣ аз Сайбадрон қарор дорад дар территорияи ноҳияи Восе. ҳамин хел навистага аст, ҷамоати Вайсов навистага аст Бадрон. хай маълумотои бештарша мегирем. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки як дар хона времика мегӯяд, фундамент рехтага аст. обшим айниқ шудаст ки времика мегӯяд, фундамент оно болотар дар аст Бадрон. замини ҳамвор 6 сотиқ як дона сурат дошта. времика мегӯяд, мисол фундамент дорад. наздикӣ шуда одамо зиндагӣ доранд, обсветчам аст, хай лаби роҳ, дигар маълумотои пурра аз соҳибашон. ҳамагӣ бо нархи 20,000 сомонӣ Бадрон ки ҳамин хел арзон навистанд. агар ягон дош агар хатогӣ ки бош агар нафаҳмида бошем, бо дар ҳамин рақамошон занг занен, маълумотои иловагиша мефаҳмонанд. нашуд арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нест, 20,000 сомонӣ нархша гуфтиянд. хай бо занг занен, маълумотои бештарша гиред. марамат. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон бояд яга квартира аст ки аз территорияи Душанбеи пойтахт дар райони Сино гуфтага аст, гипразем аз заправкаи Фароз мегӯяд камтарак болотар. дӯстони азиз, духонага квартира аст ки дар 9 ошина қарор дорад. доми 9 ошина дар 9 ошина 59 квадрати метр. хоҳен се хонага мекунем. боб свет доимӣ ҳаст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дорад, яъне ки стенкош мегӯяд бо свенблок ва передгардокаш бо хишти пухта. дом мегӯяд бо сифати баланд аъло омода шудааст. ҳамаш мегӯяд сифати баланд кати тоза бе ягон камбудӣ. ремонтҳои замонавӣ кардага аст, фақат барои одамони харидор. дастрошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 290,000 сомонӣ Бадрон. боз камтар дигар мегӯяд муомила мекунем. барои ҳар хел гапҳо бигӯ, барои ҳар хел саволҳои кам мегӯяд, яъне ки нороҳат накунанд, фақат барои одамони харидор
омада аз пеш бинанд. Попустика мегӯяд яъне ки беспокоит накунад, соҳибшон ҳамеша наистия фақат одамони харидор дам. Рақамҳошон тисел аста, маълумот кадометон ки мехарен дигар маълумотша мегиред. Ҳамаи шароитҳои квартира лозим аста, ягон ҷош камбуд надорад ва болош мегӯяд монолит ҳам дорад. Чуназ дар имзо навор ҳамиқа хонаҳои фурӯшӣ монда ки дигар хонаҳои адатайга буд савдо шуд, мо дар реклама намондем. Ҳамиқа ҳафташ буд ки пешкаш накарда, дигарош уже мо реклама накарда савдо шуд. Барои ҳамин хай буд видеои нав пага ждат мекунем. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.